ассалому алайкум. Имрӯз рӯзи парчами давлатии Тоҷикистон аст. Парчами давлатӣ яке аз муқаддасот ва рамзи истиқлолияти ватанамон мебошад. ҳамчунин рамзи комилҳуқуқ ва мустақил буданро ифода мекунад. Шуморо бо ин рӯз сидқан таҳният мегӯям. ҳамчунин дар дунё имрӯз рӯзи дӯстон аст. мехоҳам як қиссаро ба шумо гӯям. подшоҳе бо амалдоронаш дар бозоре сайр мекард ва гӯшаш ба садое мерасад ки савдогар аз писараш мепурсад: чанд дӯст дорӣ? Дар ҷавоб писараш мегӯяд: якчандто. баъд мегӯяд ки ман дар чандин умри зиндагиам ҳамагӣ 1.5 дӯст дорам. ту чӣ гуна метавонӣ чандин дӯст дошта бошӣ? подшоҳро ин сухани мард ба ҳайрат мегузорад ва назди он савдогар мераваду шарҳи ин суханашро мепурсад. савдогар дар ҷавоб мегӯяд ки инро бо сухан гуфта намешавад, инро бояд собит сохт. подшоҳ мепурсад ки чӣ гуна? савдогар мегӯяд ки бо ҷурми сахте ҳукми қатли маро эълон намо ва рӯзи қатл